Марамад Opel Vectra B, Opel дути тоза ки фурӯшӣ срочна. Дӯстони азиз, 4 та баллонои пачка мондаги ҳастанд. Краскаш тоза ки свежакай. Хадавойшам мекадагӣ ҳастай. Люкам дора бачо, састенаш мега идеалӣ бадай. Ай мошина хуб мегад ганда мегад қимат гирифтагӣ. Ай сабаби ки кузуфуш мегад зурай, састенаш мега зурай. Мақсад ки ягон расходи хеле ягон лишни қимат надора бачо. Ҳама расходаш кадагӣ ҳастай. Оз бо ҳамаша мефаҳмонем. Салонш идеалне, ягон сарапина, парапина, торпедош хеле кандагӣ мандагӣ нест. Чухолакҳои фасонакам мондагӣ ҳастай. Чухолакҳои қимат. Потолокош кандагӣ мандагӣ дог пор надорад, тозакай. Люкшам кор мекунад. Дӯстони азиз, кузуфи мошин мега зури бадай, люкш кор мекунад. Солуш 1998 соли бачоне ки састиянаш мега зурай. Хуб мега ҳамин мошина мега ганда мега интихоб карда мега қимат гирифтагӣ ҳастем. Ю хали састияно бигем 25,000 нест. Дӯстони азиз, мошини қарор дар дорои Абдурахмони Ҷомӣ нарша мега 30,000 сомонӣ бо муомилат ҳуҷҷатош ки бучтагӣ.